Ассалому алейкум бародаро, салом ҳама подписчикои канали Автолайф да. Дар ин видео шумо ҳами электромобила дидесени ай дига электромобило фарқ дора. Китайский электромобил 2024 солай ва як заряд монданда 630 километр мегарди. Машина қафо мебини ранги Тесла, пеш мебиниш ранги Порше, необычный электромобил. Тамошо кунен, лайкура бизанен, як ҷой барояда бишинен, навора то охира тамошо мекунем ва бо лайкотон дастгирӣ кунен видеора. Марамат бародарҷоно, электромобил, китайский электромобил фирмаи Leap Motor 2024 солай. Ози ҳамаҷо шахс шуба навор мегирем, леки беҳад комплектатсияи зурай. Ай қафо мебини ранги Tesla, ай пеш мебини ранги Porsche. Ози дига ҳама мошинода гузаштагиай. Як заряд монданда 630 километр мегарди. Дига чӣ кор мекунӣ? Гази бензин расход карда. Бо салони равӣ роҳат мекунем. Марамат тамошо кунем. Касои да махкул мешавад, инҷа кнопкаи барои багажа. Эҷиқи багаж ҳуй мешавад. Мошинча рави охи кукла. Хитои амара қоил карга. Ана салонш. Салон абин. Хо, сидельнико лифтай. Ана охлаждение дора. Ана хайҷа подлокотник ҳамаш комфорт карги бекам будия. Салон шавем. Ина вақти дар раҳоӣ мекунӣ, хиш автоматик с кам размерат мешава. Хоб рулш ҳам хел мултирул. Ана старт-стоп на дута монитори калон дора, сета монитор дора, уҷа ҳам доштаево. Беҳад зуригар. Ё модели зур шай. Агай пешам мегирем, ай пешам мегирем. Иҷа баъд 360 градуса камера ҳам дора. Агай иҷа шам мегирем ба валаҷома. Ана. Яй пешери Porsche қафош Tesla ор метавон. 320,000 сомонӣ нархиш бародарҷоно. номраи кара мемонам. Занг бизанен, касои да мақбул мешавад, бо муомилат дора. 985 04 20 20 97 23 20 20. Агар қафош омадем бинем. ва бародарҷоно, якҷо бародармон мошини фурӯшӣ дорад, дастрош няе. Якмиш Toyota Camry солаш 2011 объёми 2.5 XL Америкай ва беҳад састаяни зури бадай. И бародар мегам як 5 мошина гирифтан, ай салон ай вагон гирифтагишум. Ана нақши 138,000 сомонӣ мега. Харидори конкрет набоша, бо ягон сум муомила мешавад. И бародар худаш расида мега хона харидесам, ба ҳам хотир мефурӯшумаш. номраи WhatsApp ҳаст, метавонед зангш бизанед. ва як мошин дига ҳастай бародарҷоно, Mercedes E-Class солаш 2005 объёми 3D қатъияе. нархи бошад 95,000 сомонӣ. харидори конкрет набоша, бо муомила мешавад. номерошон дар поёни видео аст, метавонед занг бизанед, бо муомила мешавад. иҷара дидестен? иҷа магазини Автолайф марамат да чихоло як бор нишон бите бародарои мадаки бисёрушки як бор оиди ҳам чихоло гап бизанед. не чихоло боло погиза кожа ҳамаи свито ҳамаи салони мошинода ҳастай. не ё кожам байношон латак гиричка хобали камтара дорад, ина латагиам ёра мезанед ҷоно роҳат мекунад. ина байн поёнда дорем, гиричкагиё дорем. нархошон бародарҷоно барои шумо 700 сомон барои подписчикои Автолайфа. намё кадомиш махфул меша 700 сомонӣ ай. хобинай байнакои сиделни дорем 450 сомонӣ. баъд инаи оригиналоша 600 сомон. ана чихолои масачкои оригинал д паласа спортивни омаген 100 сомонӣ. баъд иҷа ҳастай бо чорпахнош ҳаст, зимистона тоистона меша бародарҷоно 1200 сомонӣ ай.
ҳобиёш 700 сомонӣ барои шумо. Ин ҳам масачко аст 750 сом барои шумо. номерои мас ватсап ҳаст, бинависонед, доставка аст, равон мекунем ҳамаи ҷода. Саломат бошед.